дар вақти намоз хондани як шайхи муъҷизаи худованд бо каламушҳо содир шуд. Ассалому алайкум тамошобинони азиз ва ҳаводорони шабакаи Корвони Умр. Ин афсона нест, ин қиссаи ҳақиқӣ ҳаст ва касе ки ин қиссаро хуб дарк мекунад, боварии комил дорам ки маънои қиссаи моро мефаҳмад. хуб аз шумо хоҳиш мекунам қиссаи моро то охир гӯш биандозед. мегӯянд, як шайхе хеле ботақвое буд. имон дар қалбаш ҷӯш мезад, аммо зиндагиаш фақирона буд. ҳар боре ҳамсараш ба хона меомаду ҷангу ҷанҷол мекард ва мегуфт, зани ҳамсоя чунин либос мепӯшад, ҳар рӯз ҳар гуна либос иваз мекунад ва ҳамсоя бошад пулдору молдор ҳаст. ту чаро ягон коре намекунӣ? ва ин шайх мегуфт, ҳамсарам, сабр кун, ҳамаш хуб мешавад. худованд ризқрасон аст. ва ин зан мегуфт, ту ҳар боре ҳамин суханҳоро мегӯӣ, дар ҷонам зада аст. албатта ин шайх ба худо эътимод дошт ва имони мустаҳкам дар қалбаш буд, сабр мекард. аз байн чанд рӯзе гузашт, ногаҳон ин шайх рӯзе дар болои кат намоз мехонд. ҳангоми намоз хонданаш як каламушчаи хурде назди ӯ шайх ҳозир шуд ва фикр кард ки бо ӯ дӯст мешавад. шайх бошад, каламушро бо як банкаи маҳкам кард. аз байн муддате нагузашта модари ҳамин каламуши хурд омад. дид ки фарзандаш дар қафас аст, бояд барои озод кардани ӯ коре бикунад. ба сӯи хонаи худ давид ва аз он ҷо як чалаи тиллоиро оварду назди ин банка гузошт ва худ аз дур менигарист, то ин ки шайх фарзанди каламушро озод кунад. шайх ки ин ҳолро дид, дар тааҷҷуб афтод ва фарзанди ӯро озод накард. аз байн боз муддате гузашт ва ин каламуш рафта боз як чалаи тиллоиро оварду назди ӯ гузошт ва боз аз дур менигарист, то ин ки шайх кушода бинад. шайх ҳар боре ин ҳодисаро медид, ашк аз чашмонаш ҷорӣ шуд ва ҳамин тавр ин ҳолат такрор ба такрор рух медод. бори охир ин каламуш, яъне модари ҳамин каламуши хурд, боз ба хонаи худ давида рафту як сумкаи хурдеро овард, ки дар дохили ӯ пур аз тиллову тангаҳо буд ва назди ин шайх гузошт ва гӯё ки хоҳиш кард фарзанди ӯро боз кунад. шайх ин қудрати худовандро дида гирья мекард ва каламуши хурдро боз карду модару фарзанд давон ба сӯи хонаи худ шуданд. ва зани шайх ногаҳон аз кӯҷаи ҳозир шуд ва дид ки дар назди шайх пур аз тиллову танга ҳаст. эй воҳ, худованд бар мо ҳам насиб гардонд ку! ин тиллоҳоро шумо аз куҷо ёфтед? дадаҷонаш гуфта бо забони ширин шайтонӣ мекард. шайх аз чашмонаш ашк ҷорӣ шуда мегирист ва ин зан гуфт, ба ҷои ханда кунед, чаро гирья мекунед? шайх ба сӯи ҳамсари худ нигоҳ карду гуфт, эй зани беақл, чаро як лаҳза фикр намекунӣ? ҳамин каламушҳое ки ба хотири озод кардани фарзандаш аз ҳама буду набудаш, яъне аз ҳамин тиллаҳо гузашту фарзанди худро озод кард. аммо мо чӣ? мо ҳам як қафасе дорем ки ӯро қабр мегӯянд. мо худро аз ӯ қабр чӣ гуна озод мекунем? як бор инро фикр намекунӣ? ва ҳамин тавр қисса ба поён мерасад.